азизонам, пешакӣ ҳукм накбаронед, ҳукм накунед, сару сема нашавед. дар зиндагӣ пурсабр бошед. қиссае барои шумо нақл мекунам аз китоби хазинаи маърифат. марде рӯи сафар пеша мегирад ва ҳамсараш мегӯяд ки ман шаб бевақт меоям, аммо зуд кораш қарор мегираду барвақт меояд. пас аз намозҳои шом буд, хастагӣ буд, рост ба утоқи хобаш медурад. мебинад ки дар ҷойгоҳи хоб диван, кӯпа болои пӯш, изи мард аст, зан аст. он қадар аз ҷаҳл чашмонаш торик мешавад, зуд ба берун мебарояд. белро мегирад, омада аз ғазаб белшаб мекунад, мезанад то хаста шуданаш мезанад, ҳалқаш қоқ мешавад. ба ошхона меравад то обе бинӯшад. мебинад меҳмонхона чароғи телевизор гирён аст. ворид мешавад ки ҳамсараш давомро оғӯш мегирад, мегӯяд бубахш мардак, садоятро нашунидам. медонед чӣ мардак мегӯяд? мард: падару модарат аз деҳот омаданд, бисёр хаста буданд, онҳоро ба утоқи хобамон бурдам, то ки дамгиранд, истироҳат кананд. ман ҳоло хӯрокро омода мекунам ва ту бирав ба онҳо салом кун.